салом алейкум ҳамватанони азиз. Ман имрӯз бо иҷозати Яздони пок ва дастгирии шумоёни азиз дар YouTube дар канали Олими ҳайратангез 3347 ҳикояи навбатиро оғоз мекунам. ҳикояи тарбиявии имрӯзаи мо ин хӯроки шом хӯрдани Идрис бо падараш мебошад. рӯзе Идрис барои хӯроки шом хӯрдан падарашро ҳамроҳи худ ба ошхона бурд. падараш бар зимми пирию оҷизиаш ҳангоми хӯрок хӯрдан хӯрокро ба либосҳояш мерезонид. аз ин ҳолат дигар одамоне ки дар ошхона буданд нороҳат мешуданд. Идрис ки фарзанди солеҳ аст ором буд. баъди оне ки хӯрокро хӯрданд, Идрис аз ин рафтори падараш хиҷолатзада ки набуд, дасти падарашро гирифт, оромона ба тарафи дастшӯӣ рафт ва анҷомҳои падарашро тоза карда ба тартиб даровард. хулоса падарашро аз пасмондаҳои хӯрок анҷомҳояшро тоза намуда ба назди хазиначӣ равон шуд. баъди оне ки Идрис пули таомро ҳисоб кард ва онҳо аз ошхона баромада истода буданд, аҳли нишастагон ба онҳо ба ҳайрат менигристанд. як модаре аз нишастагони ошхона ба назди онҳо омада аз Идрис пурсид: фарзандам, оё ягон чизатонро фаромӯш накардед? Идрис гуфт: не, модари азиз. падари Идрис гуфт: фарзандам, хуб фикр кун, ту дар ин ҷо як ганҷи бебаҳоро монда рафтӣ истодӣ. Идрис ҳайрон шуд. он модар гуфт: бале фарзандам, ту дар ин ҷо чизи хуб монда рафтӣ истодӣ ки он дарсе барои писарон ва умеде барои падарон аст. дарсе барои писарон ва умеде барои падарон аст. ҳикояи мо ба охир расид. ҳамватанон, ман боваргӣ комил дорам ки шумо аз ин ҳикоя ба худ чизи даркориро гирифтед. ҳамватанони азиз, аз ҳами шумоон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки канали Олими ҳайратангезро дар YouTube дастгирӣ намуда барои 10,000 шудани подписчик дастгирӣ кунед ва лайк монед. зиндаву саломат бошед, дар паноҳи Яздони пок бошед.